салом алайкум дӯстони азиз. Имрӯз 8 декабри соли 2024 аст ва кунун аз ҳисоби боридани барфи шадид дар душанбеша мо тасмим гирифтем ки як ду печкаи бобогӣ оварда дар ин ҷо часпонем. хонаҳо хело хело дуранд, аз ин хотир ин печкаро овардем. аловашро як бор бибинем. алов грм карда истода. имрӯз ҳамроҳи ҷонибек рафтем ба бозори кушониён ва ин печкаро харидорӣ кардем, овардем, часпондем, неки бад набудааст. ва ин него ки ин панҷакоя барои чӣ пӯшидестанд, устогӣ кардам дар ин печкара часпондам. оз авлат надуд дарун даромадестанд. авлат надуд дарун даромадестанд. ина бибинед барфа бибинед, дуду гарда бибинед чхела фа кимрало ва тағам набошад. кимрало ва тағам набошад мегӯям ки бузургҳо, анам кимрало ва тағам набошад. анакун мерем ба берун барфа як бор ба шумо нишон метиҳам. худатон бибинед ки чанд қадар барф боридаги ки ана ҳамин замони кӯдакиашро ёд карда барфи қоқад ки замони кӯдакиашро ёд карда анами барф шапако кардаги ҳастад. бовар кунед. анакун як чизи дигар мехоҳам ки барои шумо нишон диҳам. замони мо кӯдак будем, ҳамин хел яххӯро меканем дар деҳаи Дарғи Шариф, ноҳияи Айне мехӯрдем. ҳозир ба як ҷонканиҳо меканем мехӯрем. яххӯра диден? яххӯрам хела зиёданд. қариб 20 сантиметре ки гуфтам, хато накардам. дар ҳақиқат барф нормална гуфтигафо зур чотка боридеста. ина турбаи печка дар ин ҷо ҷойгира дуд ба ҳамин ҷо мебарояд. анакун ина мо бояд лекин ҳисоби оне ки ягон ҳодиса нашавад. ана ҳамин турбаро канда бигирем. мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур 2 шаҳри Душанбе. ина нигоҳ кунед ки барф то чӣ андоза дар ин ҷо боридааст. ина нигоҳ кунед. агар хато накунам қариб ба 20 сантиметр мерасад. ки давраҳои кӯдакии худро ёд кардааст, ки барфбозиҳои зиёде намудааст, ки ҳамин лаҳзаҳоро мебинад, дилаш дар тапиш меояд. ҳатман дар комментария нависад. дӯстони азиз, мехоҳам ки чун ҳамин барф зиндагии шумо сафед бошад, худкому хушкому шодмон дар зиндагӣ бошед. ҳеҷ гоҳ дарду ғам дар хонаи шумо набошад. аз ин хотир ҳар фасл рамзҳои худашро дорад ва бо рамзҳои худаш зебост. худо гӯё ки ин барф неъматҳои офаридгор аст ва дар зиндагонии ҳар яки мо сафедӣ орад. ина бародарои азиз, мо аз хунукҳои берун дохил омадем ва бибинем ки печка ба дараҷаи силх шудагие ки роҳат мекунӣ. бовар кунед, роҳат мекунӣ. ина гарми печка як бор бибинем. обҳо қариб ҷӯш омадагиам ва ман инҷо як чизи дигар кардастам. инҷо мо дар кухня як чизи дигар карда истодем, насиб кардагӣ бошад. инҷо ош пухтастам. ош дар ин хунукӣ ин ошро мезанем, иншоаллоҳ насиб кардагӣ бошад. боз аз паси кору борҳои дигар мешавем. худо ҳофиз.